Ассалому алайкум, ёру дӯстон, ҳамроҳони канал. Мо бозам дар инҷа омадаем назди шумо, дӯстон. Парвардигор мусофирое ки дар сафар ҳастед, ба ҳар ҷое ки сафар доред, Худованд сафарҳоятон бехатар гардонад. Ҳар ҷо ки бошед, дар паноҳи сифати худовандӣ бошед, чӣ бо мошин бошед, чӣ бо самолёт, чӣ бо чизе ки набошед, Худованд шуморо нигаҳдор шавад, чун меҳмоно мехостанд назди мо оянд, аммо мутаассифона соатҳошон ақиб ғалтидааст. Умедвор ҳастам, ки сари вақтӣ омода мерасанд ва ҳамара мо хушомадед мегӯем. Нури дида, тоҷи сар. Худо хоҳад, мо боз оғоз кардем тора. Ама баъди як каме боз мегардам ба назди шумо, албатта звука мезанам ва баъдан бо шумо дар суҳбат мешавам. Мабодо зиқ нашавед, ки барои чӣ звука задед. Кароматулло Нарзов, Хуҷам, салом, тинҷи тинҷу бардамед, раҳмат. Бозор Буқача бизнес, салом алейкум. Не. Бай чӣ меша? Худо дилшод напардохти шо. Як кило дона гуфти напарсти. Маъруф гуфтам мегунди. Худо ма дим маъруф гуфтам. Бобо билет. На, забирай до Во қабл худо тумай кард даст бине як тикнун гирифта мемонда кардем. Се маротиба пул додам, фурсун бача, нугани додем, не? Баъд ҳисоб ту бичи меброри? Мигзашада. Хатто тумай бир нун гиредай. Як кило. چه بابا میره بابا گم نمیز مو میره مرگم میزنی کی یک گوش برین شما اون ساقونا تو اكو يا بابا ساسون پرتو به هر اسکرین شات کنیشون دادم میگی مورا Мирзо Мирзоев, салом алейкум. Кароматулло Нарзов, Молбозор эфиранда. О, хуш омадам. Хоҳад Худо хоҳад ош сар кардед хуҷам. Бале дӯстам. Привет, салом. Nima pishiryapsiz? Ovqat. Laykora занед. Ба мардуми диёр. Муродалӣ зинда бошӣ, Худованд нигаҳбонтон бошад. Омин. Саломат бошед. ما مبارک باد ما. بابا یا پیدا میشه یا گم میشه هم ستور. السلام علیکم و رحمت ما دامین جام از راجم ترامت دو. بچه بچه با هم بین نون گارم رام بین نون گارم درو مجرد ده گفتمش بالا آر نگم خوشپزی یکا Салом алейкум, ба халқи Тоҷикистон зинда бошед. Доброй ночи, мой брат, товарищ, как ваши дела, здоровье, что здесь происходит? Муҳаммад Юсуф Назарзода, салом, салом, алейкум салом. Хуршеди Бердиев, ӯ ака ҳаркӯта ба даст гирифта метавонад ки ҳафтода. Конечно, чиба наметавонад? Ма намефаҳм нефаҳмидум. Ҳар шаб ош метавонад. Нағзя, ош шавад чиба ганда? Ош шавад ош мехӯрем. Барои саҳархӯрия хайр. Муҳаммад Юсуф ра ифтора небра саҳархӯрӣ ба. Кайт Жак. Хӯҷам ифтора ман кардиян рост. Ин чизор ман намефаҳмам ако. Ассалому алайкум. Бар хубен, иншаллоҳ. Салом бачаи овурдан ба шумо. Зинда бошад шере овурдан. Салом алайкум ба Саъди Мухторов. Ассалому алайкум всем. Ба пеш. Машаллоҳ. Ҷаза, о, ҷазара задем. Молодец, бародарҳо. Зинда бошед. Хуҷа масҷо. Ба нун маш. Ба нун маш хӯрдем. О, фақат нун зисодем. Мамам чӣ вақт хобид? Росто хова. Фаррух Холмуродов. Языр хӯрда гуфтати. Ҳаминҷо махсӯ Рустамҷон. Ба ҳамин мусафир доде Ҳусндина. Не, кадом Ҳусниддин? Хоб Фаррух. صبحون با خبر با سطح چیزا میشه. Боши наҳор. Наҳори саҳари хӯрид я? Наҳори тӯйӣ не. بچه من میخوام بچه استوری بروزون بخوام. Ва. Зур ин нима кардем. Раҳмат ба падару модартон. Э, ҳамун сарпӯш, ҳамун чойнака. Аҳ, ҷин монидака. نو چوبک و ترش کنه محکم شده. آمدن. Мамама чиба намешине? Намешине. Повар кия? Повар асосӣ бобо. Инка шогирд. Ҷӯшид. Заммақ ҷало буд охир ассалому. Чун монед барад наздикаш монед. Мо ба нарасид. Ҳаминҷи будем. 65 кило. Аз внимание мекардагӣ бошад, рӯзаи холӣ мон шудам. Анқадр фоат накард, дастгирӣ кардам, марҳамат. Инҷа ака масчо, масчо. Чора метонистам бетаре шавишна. Почему говоришь, что у нас со зрением проблемы? Я ваш брат из Афганистана, живу в Швейцарии, в городе Цюрих. Цюрихе. Harun Livan. Livan. Мирзо Мирзоев, салом алейкум, дар тарафи Москва. Салом, Аҳмад Хуҷа, алейкум салом. Мерседес. Ҳаму картона. Ҳамуя картон. Ям бар ин кашола безе метова. Ҳамуя картон. Эй, э боронпанаҳ яка. Безебам тобати зато ай борон эми мемоне. Здравствуйте, это вы где? Мы в Таджикистане. Килора салом гует. Абдуррахманов Абдуррахмон говорит привет. Таджикистан. Пафнутий, что он делает? Плов готовим. Иҷа ҷай, бародар. Масо, салам алейкум. Куда на подходи? Таджикистан, солнечный, подходи. Ака Назрулло. Алпамиш, Алпамиш, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Это Худжанд, это Масчо. Tohirjon, assalomu alaykum, yaxshi yuribsizmi? Hormanglar. Hammaga salom, Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Бахтияр Кабилбаев, ассалому алейкум, братан, как дела у тебя? Что готовите на Эхсан, готовите плов? Кори чхел ватан гул ай бош саломат. Чӣ ном дорӣ, бача? Ман номам Муҳаммад Хуҷа. Ёш барои Эҳсон аст, саҳарихӯрӣ ба дар Масчӯ. Так вы его каждый день готовите, этот плов? Ну, это же наше национальное блюдо. Мы его готовим. Это удобно просто. Нести домой удобно. Кушать хорошо. Toshkentdan Machoyga salom, yaxshimisan? Hormanglar, rahmat, bor bo'ling, tog'a. Toshkentliklarga salom. Ali Yusupov, salom alaykum, O'zbekiston. Баҳром Ҳаким, Мастчои Бостонӣ, зинда бошӣ, бародар, раҳмат. Не могу понять, почему вы ночью едите. Вот, как тебя зовут? Тонио Миш. Ты спросил у меня, что зачем мы только ночью едим. Сейчас в данный момент есть Gemini и всякие АИ, и чат GPT. Ты спроси, запиши там, зачем мусульмане в Рамадане кушают только ночью. И он ответит тебе все досконально. Ну, я же тебе говорю, что мы пост держим, Рамадан. Дозволено кушать только ночью и после заката. Днем даже пить нельзя. Даже курить сигарету нельзя. Хотя Варам Курбонов, плов со свиньей нет. Извини, говяжий. Мы, мусульмане, свинины не едим. Пожалуйста, не оскорбляй, а. Салоиддин, плов, да, Салоиддин, плов. Тут мало мяса. Ну, можно один на один делать плов. 1 килограмм мяса и 1 килограмм риса. Но в данное время тут у нас только 10 килограммов мяса на 65 килограмм риса. Чтобы был вкусным, надо добавлять мясо, баранины или говяжьи. Плов — это очень вкусно, да, когда с мясом. Беҳтарин кори нек, модар ватан. Зинда бошед. Ягон кас агар хоб поб дида бошад, метавонад ягон рӯз моро дастгирӣ кунад дар омода кардани таоми миллии ош, ки як дег ош мо 3000 сомон арзиш дорад. Гу бо русӣ 25 000, бо доллар бошад дусаду ала чанд доллар мешавад ё 300 долларро. Салом аз Панҷакент. Алайкум салом. Салом алайкум, Рамазон муборак, Исломҷон Тоҷиддинов. Сафир 1994, салом ай Панҷакент ба мардуми Мастчоҳ. Зинда бошӣ, ака. Бародар, хеле шумо? Ман созум, худат созӣ? Салом. Потому что ночью Аллах, ты уже оскорбляешь. Аллах видит все. Знаешь, все видит. Каждую молекулу там, или не знаю, что там. Все, что можно увидеть, он увидит. Даже нельзя так говорить про Аллаха. А днем вы спите? Нет. Днем работаем. Ты сейчас где ты сам находишься? Мульгедиш. Скажи. Привет из Украины, вы крутые ребята. В армии ели сало. Я не служил, но у нас в Таджикистане нету этого, свинины. Ну есть считанные. А так у нас баранина, говяжий. Тимур, у нас в Иране нет пост. Мы шииты. Если вы сунниты, то пост держите. Да, мы таджики, Зилол. Зилой Эрмолка. Рамадан это... Нет, кто говорит, что нельзя? Ночью все можно. Только днем нельзя. Ош Мастчоҳда, Тоҷикистон. Идет, идет. Почему не идет? Эй, ғӯзоро уруб набаред, алов бурдаед хатсон. Идрис. Идрис. Эй, Идрис. Дига ғӯзор набара, онҷо пахта яй. Дар нагирад о. Да. Хавти ёрам рафтаган я. Изо рта пахнет. Но это перед Аллахом даже лучше, чем всякие эти парфюмы. Апанки Тимур, вы что? Вы чего это совсем странным ракеты пускаете? И ведь в Иране. Привет! Что готовите? Плов готовим. Каждый вечер тоже приготовление плова, да. Бахтияр Кабилбаев. Оши Тоҷикистон а повар пурс чӣ ном дорад? Ош бача чанд кило биринҷ дам кадаштен? Биринҷи лазер ё ки аланга кати тайёр кадистен? Бача ба пурсиш ай повар бародар. Ина ман худам медонам. Ин ош 65 кило биринҷ хатия, биринҷи кенҷаи ёва, местный биринҷ аст, ганда зура, ай лазерам зура. Да, мы в Таджикистане. Салом тоҷикистонлик бародарларга. Алейкум салом. Ман компютерам устосида медонам. Бародар, дӯстои бисёр доштам аз Мастчоҳ, номерошонро гум кардам. Ман аз Панҷакент, номам Хурсандмурод. Дӯстои Мастчоҳи ман дар институт мехонданд, хобгоҳи шаш, хонаи 10. Муҳаммад аз дуюм участка. Инҷа якум участка, рост дигар участки дуёро намешиносем. Морковь жёлтый или красный? Можно и на желтом, можно на красном. Каждый по своему вкусу. Солёный. Қашқадарёдан салом. Эҳе, ассалому алайкум, бародар азиз, алайкум салом. Бу кайси район? Мастчо района. Николай, Николай, ребята служили у вас в Душанбе, потом в Кулябе. Как у вас погода? У нас погода сейчас хорошо. Расцветали деревья. Лайки, а? Военная база еще существует? Да, существует. من دارم چی نگم چه سینگولا. مرض. Kecha чӣ gap, aka? O'zbekcha bilasizmi? Ha, bilaman, aka. Nima edi? Спасибо за лайк, Николай. Сафар Макберн. Плов, да. Кадом района? Мастчо. میخره. Удачи, парни, всем доброй ночи. Спасибо. Нагуфти. Круто. Страна. Здравствуйте, уважаемый. А сколько порций здесь? Тут 65 килограмм риса. 120 порций. 500 порций будет. Это хватает до 500 человек. Брат, салам алейкум. Алейкум салам. Таджикистан ба пеш. Либосо бӯи афғон меёд то шумо. Ман тоҷик тилini bilmayman. А мен гусам-ку, ака. О. Kimki qaysi tilda menga yozsa, agar o'sha tilni bilsam, o'sha til bilan javob beraman. Shuning uchun meni auditoriyam Tojikiston, men tojikcha gapiraman. Agar sizdek odamlar kirib menga yozsa, o'sha tilni bilsam, o'sha tilga javob beraman. Караем мо аз сеюм. Биёед, манам ту сеним боше мекашем мо. Не, маърака нест, ин ҳами ош мепазад, тақсимаш мекунем, мебурад. Кисе дахлаш бурда хӯрад. Холдор бобоев, Мастчоё худо назм, Мастчоён худо назм мемонед, аз Москва, раҳмат. Очень вкусно, я думаю. Да, раҳмат. Лепешки вкусные кушал у вас в 2011 году. Да, у нас очень вкусно лепешки. А как гриппо гум шуд ми? Грипп, ба фикрам, ман набудам, просто сулфа ҳастам. Салом, акаи чӣ? Салом, акаи чӣ? Ҳар ош аст. Ош хайрота. Образ қабул bo'lsin, o'raza qabul bo'lsin, rahmat. Сержант Узрава. Ораза, сихат шудедми? Ораза ҳар рӯз ҳар кас мекунад, ба фикрам ҳами хеле аё? Ку бо спонсор коб шудем. Бошад, агар қабул кардан мегирем. Ча вағас ҷӯшистода? Раҳмат. А почему ночью готовите, Анатолий Кудрявцев? Я в каждом эфире, где-то 15 или 16 эфире, я все время задает мне этот вопрос. Зачем вы ночью готовите? Мы готовим ночью для того, чтобы перед восходом солнца кушаем и пост Рамадана держим. И целый день не будем ничего не принимать. Вообще не кушаем, сигарет не курим, воду не пьем, лекарства не пьем. До заката, после заката будем кушать. У нас такая пост Рамадан. Ассалому алайкум. Бухорои шариф. باش برمنا точка точка қапам Vivo буроли. ки вай кане чиз дора, QR код дора. Мам ханал заминам киом хеди сора. Слушай, мард ксави. Европа магазинаш любой точкаш дора ва қадра дора. Беодобӣ нашавад дар моҳи шарифи Рамазон. Ин ба мардум як маърака ҳисобида кардосиям. Таджикский язык сложный, не все умеют. Я хотел научиться, но очень тяжело. Если стараться, можно изучать таджикский язык. Ин ба мардум як маърака ҳисобида кардосиям типа михел. Ассалому алайкум, ҳорман Бухорои шарифтан, раҳмат. И куҷо? Ассалому масчо. Это как у нас пост. Не знаю, у вас как пост, но у нас, ты заходи это в чат GPT, напиши: пост мусульманина в Рамадане как будет. Там, не знаю, где-нибудь в Гугле, в Гугле расскажет тебе обо всем. Мавлонбек, бра. 2 kun oldin ko'rgandim, hamma osh bo'lyotdi. Ha, shunaqa. Biz harakat qilamiz mana shu 20, 29 kun osh qilaylik. Agar Xudo barakasini bersa, pullik bo'lsak, qilamiz, inshaalloh. Ҳақорат кардани илоҳо дар забонат роҳ кунак барои падар наълат. Майли, вай баҳс баранда, ман ҳақорат ҳақоратро удалить мекунам. Инҷа масшоар монда набошам, бародарони хайрхоҳ, Аллоҳ шуморо сарбаланд. Омин. Хел бача, 10 бор салом кардам, салом намекунӣ. Алайка салом. В Узбекистане мне понравился, прекрасные люди. Крым. Салом айноми бачаҳои Хатлон, бигир лайк, раҳмат, раҳмат. Алейкум салом, хатлониҳо. Спасибо, хорошо. Музыки кия? Унҷа. Извини. Салом Xorazmdan. O'zbekistondan salom. Ramazon muborak. Rahmat, Hasan Safashev. Аз Москва салом. Ҳақорат кардагӣ рӯд сияҳ шавад. Муха Раҷабов, салом алейкум, моҳи шарифи Рамазон муборак шавад. Янди Ло. Дар моҳи шарифи Рамазон аз забонат гул барояд. У вас самый высокий флаг в Душанбе, если я не ошибаюсь. Да, самый длинный. Ай Ваҳдат, салом, Ваҳдатёба, салом, Муха Раҷабов. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, ҳамсинфи азизам. Ҳамон одами ҳақорат кардага блок ва монед, бародар, блок удалить дао, блок карда, блокш кардагиам. Чё за регулировка варите? Тут мы готовим плов таджикский. Заранее желаю вам приятного. Спасибо. И джазак Аллах хайрам. Ганди сӯзун буда. Акай ош барои сарихӯрӣ. Салам алейкум из Казана. Гунти диги неёфтад, гум шуда. Гум шуда? Infinix кия? Кия телефонро? Smart 7 Plus. Из Казана. Безлимита. Нафаҳмад. Infinix. Удачи, ребята, пойду даже. Давай. Николай, спасибо, Татарстан. Татарская омачка. Привет всем в чат. Это очень важно для нас всех быть уважительным друг к другу. Конечно. Нафарое ки дашном мекунанд, аз тарбияи инсонӣ дуранд. Ба онҳо ҳатто ҷавоби дуруст додан ҳайф. Диққат надиҳед, қавли ҳамон вақт ки замини Аллоҳ. Салом алейкум, алейкум салом. Ассалому алейкум, бародар Исматулло Мусаябов. Хуш омадед, ако Исматулло. Тағаҷон Андерзоб, ассалому бародар. Чӣ хел, ҷиян Андерзоб? Сағала гурдан дар кард. Муҳаммад Хуҷа Радо, сарбаланд бошед, ҷазакаллоҳ хайран ва ияка, братан. Не, не, не. Або ном дед, я ош очи бачаош ту бардорам, беред нахун зане. Эй, чиза нест. Дини кафти меши. Ҳеҷа ҳеҷа ҳам музыка пас кунда. Ман канали ма жал мефро. Men siznikini jiyaning bo'ldim. Tag'a, umringiz uzoq bo'lsin, tag'a. Omin. Sizni ham umringiz uzoq bo'lsin, jiyanim. Аноргул Назарова, саломи ош барои саҳархӯрака. Бале, сафарик. Кафгира биги ай даруни дег, эй бача. Чува? Азизҷон Баҳриддинов, сози чӣ ифтор? Ифтор не, саҳарихӯрӣ. Назарова, бале. Блогер, салом, созед. Раҳмат, Умед Шоев. Гурӯзуран чогаре? Ассалому алайкум, брате. Алайкум салом, ва алайкум салом. Адрес куҷоа инҷа барои такси? Ай приглашение чиване? Биёед ако. Сомониё а канал боло. Пешхони духтури гов. Марҳамат кунед. Ҳамун дури се табақтун те ман бурда оштон метам, боз зада ҳай карда мебурда. Мы приехали в Европу, но скучаем по это все, что оставили. Арон, Арон Ливан. Зангш мебарояд. Эл нержавейка. Э, кафкер нержавейка. Ассалому акаҷон, ман подписчики нафтом. Ҳар рӯз ош мекунем. Аку то тавон дорем, ош мекунем. Бо тавон монд агар, бо дам мегирем. Ин маҷбурӣ неста инҷа. Бо шахсияте пайдо шаванд, дастгиримо кунам, бо ош кардан мегирем дальше. Лекин пагоҳ дар шаб нест ош, пагоҳ дар рӯз ош мекунем. Додам, музыка вообще дар ман намешавад. Ютуб музики як каса иҷоза наметиҳад. Канал ба жалоб мефурад, канал маҳкам мекунад. Лайка мондам ошно, раҳмат. Али Содиқов. Ассалому алайкум, чӣ хеле созӣ? Созем? Раҳмат. Что так заикать кардед, маъқулам нашуд приглашение тун. Зачем так, а? Мумкин ман ҳамин хел заикать карда гап занам. Шаҳр нест, инҷа қишлоқ аст, Мастчоҳ. Як табақ рӯи ку, брат, чӣ бане? Аламут. Беҳтарин, Худо нигаҳдортон бошад, раҳмат. Кучка. Салом алейкум, мардуми сарбаланди Сомониён, Мубашир Расулов. Тинҷет хубе, корозуна, раҳмат барои дастгириётон. Вай рӯз ахир рафте давр гул задед, дидам то. Асрина, не Россия или Таджикистан? Да тут Таджикистан, в России не разрешают так на улице готовить. Привет, Анатолий Носаев. Дилам сӯхт бури уно охи. А, ҳеҷ гап не. Раҳмат ба ҳам дастгириётон, бовар кунед. Албатта ман хеле умеди вай надоштум, лекин ба ҳар ҳол мо буридем. Сомониён ба пеш, Кучкар. Зинда бошед, блогер, шуморам зинда бошед. Ян амуд хобе дорам, ки чашмом аку маҳкама, бовар кунед. Аз он нигоҳ кардам навистагиёра. Привет всем народам Таджикистана, привет. Сомониён ба пеш. Ин соату ин лаҳза. Хай, зато буридед. Ку хоҷа мо. Не, миннатдорам. Бубахшед, миннатдорам барои дастгириётон. Баъзан ман дастгирӣ кардед, садир буридед. پس اون که آخر تو سبب اینجا من هیچ تیک توک نه، یوتیوب شعره که авторан ку, чи видео шеъре авторский прав бошад ку, дар контент шумо дохил шаванд, шумо жалоб мезанад. Чор панҷ жалоб шуд, канали маҳкам мезанад. Бір хотир ман ман ягон музики намемонам. Музика бе жалоб ҳая не, просто. Саломат бошед. Саломат бошед. Куҷо он косаву он коса гардонӣ ҷавонӣ рафт. Лайки. Саломат бошед. Саломат бошед. Не, асос атсаба бояд гӯяд, ки алҳамдулилло. Мегӯянд, ки бояд алҳамдулилло гӯяд, ба ҳамон шахси шунавад, ки гӯяд, ки ярҳамукалло, яъне ки Худо туро раҳм кунад. Ба хотири чи алҳамдулилло гӯяд? Чун дар ҳамон димоғи одам пури вирус ҷамъ мешавад. Вақте шумо атса занед. Ҳам вирусҳо бутун зиёдиш парида мебурванд. Агар ваҳо монанд, ба ягон касалӣ дучор мешавад. Ба ҳамон хотир мегӯянд, ки шукри Худо, ки ҳамин вирусҳо то аз димоғи ман рафтанд. Саломат бошед. Рост мегӯяд бародари хуб. О, михел. Чӣ гапа дар тамоми гӯшаву каноре ки шумо зиндагӣ доред, мардум? Як нависед, аз куҷо моро нигоҳ доред. Ҳоло дар Рамазон нур гирифтед, такси ройгон застода чӣ? Ва чароғ дар рум зада истад, ки хиёл мене ман нурониам, не ки ман ҳам дар кӯча бинед, аммо офтобо сӯхтагиам сиёҳ. Бачаҳои ёш хоб надоранд чӣ? Як файз дорад я дар ҳамин гирди дегор нишастана. Намедонед вақтон чӣ мегузарад. Боз я ҳамин рӯзо намедонам, ҳамин шабода ҳаминҷа мешинам, намедонам чӣ хел мегузарад вақт. Хоболуд, хоболуд, хоболуд. Ҳамин хона мерам ку, ба офтоб мебурад, ман мехезам аз хоб. Ин вақто айку аҷаб замона шудааст. Любой каси зоте мебинӣ, сараш хам, як чизе тамошо кардам, ҳама шакли телефон, ҳама ҷо телефонбозиҳо. Гуфта кунем, ки яки дар асоси телефон дар сари ин дег ки хобаш мебарад. Ҳо, аввал ҷаззаро мезанед, чӣ ба хоб ту барад? Боз хоб мере чӣ? Куҷо омадам ту? Дар сари чамбарак мебарад хобам. Ягон афри маъруф кунед, дар номи шумо гардаме. Эҳе, мошолло. И кӣ буд, барои ман чизе подарка кард? Чикор кард? Зинда бошӣ. Бори аввал аст, ки чунин тӯҳфаро мегирам. Накунед. Умедҷоҳ Ғафуров, раҳмат барои подаркатон. Зинда бошед. Мубашшир Расулов, чӣ вақт хандиде? Э, барака ёбине, ки и хел чизо набудам ман. Ин бори аввал аст, ки ҳамин гуна аллакай дута подарка задам. Мубашшир, ёд гиред, ин аком чизе задан кун, симатшон кун. Куҷо аллинаво шумо ба салом, зинда бошед. Ба Худо, гаптон надорам. Умедшоҳ сета подарка задан, ман баъди эфир мебинам ё чиз бошам. Рости гап, хеле чизор ман дидагӣ нестам. Рӯз дар эфирамо болон дар паҳлӯи 51 нафара ҳатто знаки доллара намедонам, вай чиза чӣ хел пур мешавад. Беодобӣ накун. Эҳе, мошалло. Ана. Ана, беҳтарин. Ин аввалин бор дар таърихи чандинсолаи ман аст, ки нафаре бароям тӯҳфае задааст. Раҳмат, акои Умедшоҳ Ғафуров, зиндаву сарбаланд бошед. Умедҷон. Шумо гӯед, ош кай тайёр мешавад? Соати 3:30 ошо мекашем. Ғафуров молодец, красавчик. Зинда бошад Умедҷон. Худо давлатро зиёда кунад. Саид Али Мубашир, турам ягон фунт подарка зан. Метунам. Касоне хоҳанд ӯро поддержка кунанд, дар ҳамин омода кардани ош ҷойҳои холӣ ҳастанд. Чанд рӯзо ба фикрам холиам монданашам мумкин аст. Бояд агар дастгирӣ ба дастгирӣ кунед. Ҳар дег ош 3000 сомонӣ аст. Умедҷон Ғафуров, саломат бошед. Худо хеле ҳиммат кардед, дастгирӣ карда. Ин чиз гуфтам, ку бори аввал аст, ки ҳамин чизо барои ман мебиёяд. Ман аз 2020 дар ҳамин Ютуб фаъолият мекунам. Ҳардам намонам. Раҳмат, ако Умедҷон. Ин бачаҳо кадомеш гуфтааст, ки чӣ хел кардед ҳамин кора, морам я ёд гирем гуфта. Говорит привет, тата. Я тебе написал, что я из Афганистана. У меня в паспорте написано таджик. Очень приятно, что ты таджик. Дай Бог тебе здоровья и счастья. Ого, Худо туро нигаҳдор шавад. Ҳорун Ливон. Худо нигаҳдорат бошад, ҳар ҷо ки бошӣ. Раҳмат, ки дар меҳмонӣ мо аст. Аз ту мехаред, баъд мемонед. Сум роҳӣ кардед ку. Ин чизоро аз Ютуб мехаридеду баъд мемондед. Инам ранги Тикток диака, Умедҷон. Чунки манам дини бозӣ кардам, бачаҳо нормальный подарка задан. Не, ман иноро снимать мекунам. Ман каналам монетизатсия дорад, Мубашир. Каналам монетизатсия дорад. Саломат бошед, Умедҷон. Мулло Куча, Мулло Хуҷа Холхуҷаев 65 кило меҳо, 65 кило. Инҳо мақсад чӣ хел гу, Мубашир, и канали ман ҳами Россия, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқ, инҷо ман тамошо кунанд, ман пул кор намекунам. Ҳами шумо дар Европа тамошо мекунед ку, реклама метиҳад дар ютуботон. Ба анҳаё ман пул кор мекунам. Дар Америка, дар весь Европа, дар дигар ҷо, дар Дубай, Пубай, ҷое ки монетизатсия ку, мана тамошо мекунам ва ман пул кор мекунам. Ама як шаб рӯзе ютуб дар Россия бас ҳама вақт қати гузашта VPN. Ҳамон вақт буд, тез тез ҳар моҳ яксад чанд долларӣ шуд. Баъд як бо VPN проблема кард, ба ҳамин гум шуду бурафт. Ҳамин рости гап, 2 моҳ шудааст, на 45 доллара, намедонам чӣ қадр. Швейцария. Чё варите вкусно? Шавкат Сулейманов. Тут плов готовим. Готовим плов. Вкусный таджикский плов. Красавчик, аш татл olsun. Rahmet, rahmet. Эрматов Шарофиддин. На сахар готовите? Да, на сахар. Тамом, агане дубор дубор тамошо мекунам. Видеотуна зинда бошед. Раҳмат, Мубаширҷон. Ама хел гуфтам ку, ин ҳамон тарафаи Европа видеои ман рекламашон метиҳад, аммо рекламаҳо барои ман пул мешавад. Ҳамту за просмотри холӣ пул намешавад. За просмотре ки ютуб худаш реклама метиҳад, шумо безор мешавад ҳамон реклама ку, ан ҳавай пул мешавад. Рамина Хачукова. Салам. Алейкум салам. Ва алейкум салам, Иба. Шаб охи шаб аёс меша, хунук мехӯрӣ. Чаро намефурӣ хоб рӯи ҷамъ? Ҳа? Чура роҳат аё. Шанбе якшанбе одихай, а? Кувват. Шанбе якшанбе одихай. Аслаб, салом алейкум. Ифтор ми не, саҳарихӯрӣ ба. Лайки, лайк амоне, дӯсто. Лайкайте, пожалуйста. 161 человек на нас смотрит. 161 kishi bizga tomosha qilyapti. Layk 55 ta. Layk 56. Мошалло, саҳархӯрӣ да, бале. Мошалло. Табаракаллоҳ. Мо меҳмон доштем, ки намедонам меҳмоно кай мерасанд. Всем добра. Ответьте. Приём. Всем добра. Чанд рӯз боз ихтиёр нигаҳ мекарде, гуфт, ку мерам рӯз чандума? Ҳаштум, ҳаштум. Ҳаштум мо ра мерем, сеним дар ҳаминҷи мешем, гуфт. О, ра бурумдиян, ифтахуноши рӯзу кушодияну ра бурумдиян, ки масалан се сеним сар ҳаминҷи мерасем, то есть то сенимор мерасем, гуфта, 2 соат дар перевал мунд, я тарму фурумда. Бачаи ва регар Турсунзодо Россия рафтодиян, асал гуфтан, ки мо рафтодом саҳархӯри ҳаминҷа. 2 соат ақиб мондиян ва перевал тарму фурумда. Баларчики, как вы? Баларчики. Баъди 8 минут буду смотреть футбол. Ба ҳозир ако Рамина, спасибо большое. Ҳоли ӯ шаб мне хочется узнать, из какого города из Таджикистана брат. Харон Леван. Я из Мачинского района. Ман аҳли Мастчоҳ ҳастам. Аҳли Мастчоҳ ҳастам. Вилояти Суғд. Ноҳияи Мастчоҳ. Мо дар Тоҷикистон ду то Мастчоҳ дорем. Яке ноҳияи Мастчоҳи кӯҳӣ, ки ӯ дар кӯҳистон аст, ва ноҳияи Мастчоҳ, ки ин дар ҳамворӣ аст. Оғои Ҳорун. Созӣ хуб брат, мегум, оши наҳор дар куҷое бирем? Дар Мастчоҳ биё, ака. Ёш барои саҳарихӯрӣ аст. Ана калла. Ассалому алайкум, Кавказдан. Арсен Боташев. Салам алейкум с Дагестана, Рамадан. Алейкум салам, дагестанцы, кавказцы, Мастчоҳ ба пеш. Фарид Раҳимов, гап нест, бародар, раҳмат. Оши ҳалови зура, яка. О, чояш ҳам зура. Вал ман чояшам меёрам. Ҳамин чоя чиқе хири ку, бо мевотад хири чои аловӣ. Бӯи чӣ? Ай, вот ароматный чай. Кукчай, зеленый. Лимон есть там. Кристальный сахар и это есть. Сахар есть кристальный. И еще женьшень есть тут. И барбарис есть тут. Знаешь, такой ароматный чай стал. О, вообще бомба. Салом алейкум, а бачаҳои шастки ду ба бачаҳои шастки як, зинда бошед. Давронбек Зиёзода. Ғолибча, о, Ғолибча, да. Афсӯс, ки Ғолиб нест, меомад, ки боваред, Одил бег, ҳамун чой текси мекард, мепартов. Очень красиво смотреть, как все готовите, да. Когда-нибудь приезжай к нам, Харун. Е рӯзе биё назди мо. Диловар Алиев. Одилбек. Он болоро нигоҳ кунед. Подарка. 2 доллар подарка. Ин тараф 10-та ким чиз ки зада як кас. Ана наметавонед ам хеле занед. Ман чем дар ТикТок задана. Ютуб ҳам мешинасам, хеле ранги ТикТок задам. Рамазон да Мир Ашуров, салом ба мардуми хайрхоҳи диёрамон Сомониён, аз Корея тамошо дорам. Навор беҳтарин, саломату сарбаланд бошед. Гам нест. Камсоё. Абуали Раҷабалиев, салому алайкум, инҷа куҷои, чӣ гапа, инҷа куҷо гуфте? Инҷа Масчо, оши саҳарихӯрӣ барои рӯзадоро, хайрот. Диловар Алиев, салому алайкум, ҳама каса созен, хубен, раҳмат. Диловарҷон, чӣ хеле созӣ? Ака, бо дег насӯзад? Не, тагаш холия. Дег намесӯзад, иншоалло. Деги хайра чӣ бисӯзад? Зирвак когда будет готов? Вообще-то зирвак готов, но дело в том, что должен готовиться этот плов в 3,5 часа ночи. Сейчас у нас знаешь сколько время? Только час ночи. Э, гап надорам ба худо. Одилбек шери нарайда. Худои вай партофта. Фунт стерлинг партофта. Е қандо табизан. Лайки. Ба худо. О, Давронбек Зиёев. Эта территория называется Сагдийский область, район Масчо. Дамугендакун дида хоравем. Дам гирад ки хор мегӯд. Ин лайк задан ҳам мешад. Ай подарка мо як кас дар боло подарка зад. Ман лайк ай намондам. Вале яв ё лайк ай монам ки акумам бо нагум ки а. Меҳмон чӣ хел? Корозон? Швейцария, 9 вечера. Ассалому алайкум, дар Россия грунҷ мекорам. Куҷо 50 кило равон кунем? Ман аз Конибодом. Деҳаи Кучкак. Э, Кучкак анда вей мешиносед ме Шайхи Ҷаҳонзеб. Ютуб канал дорад. Абдусалом. Пулаша ай кунед ако, пулаша. Он то вақте шумо ҳай мекунед а Россия инҷа вай меша. Сезон ай мебурва. Масчо бай мекунед. Кучка ки ман нағз медунам ако. Мукин дар Россия грунҷ мекунам. Куҷо 50 равон кунем? Ман аз Конибодом, деҳаи Кучкак. Ана хешаи Кучкак ин як рақамча мемонам ай боло. Ҳамин шинг шинг сохранить кунед, дар ватсап нависонед, бо ҳар думон чақчақ мекунем. Фаҳмиде? Ака, се се та ҳафт я болора диде рақама. Ава як ируру сохранить махранить кунем, ман удалить аш мекунам ҳозир баъди як минут. Бо гуфте кунем, ки яки бо чақчақ мекунем дар Ватсап. Рожни одам хеле кор мекард. Нунча, қутича. Стройка ёд гирифт. Плов какой готовится, брат? Плов таджикский. Демлоганский уже, наверное. Дам, а, Дамлаганский? Нет, не сейчас. Ако Баҳром, да ҳамун чой ях бизанед, манам. Қиёми зӯреш дай, ки бовар кунед. Роҳат. Ғолибшон нестам, шукрона. Шумо гуфтед, ки ман акучка ҳамон ба дар ҳамон рақам ҳаст, мо чақчақ мекунем. Абуалӣ Раҷабалиев, дил пок бошад, хайр худаш пайдо мешавад. Дилат ба мошолло, дӯстон, зинда бошед, ако. Худованд дили ҳамаро пок нигаҳ дорад, ҳамаро аз хайрхоҳон гардонад, ки фардои қиёмат аз гурӯҳи хайрхоҳон ҳамаро хезонад, аз рӯи сафедон гардонад. Ассалому алайкум, Ифтихор Воҳидов, бародарои Мастшоҳ, зинда бошед. Инҷа куҷоҳай Мастшоҳай, бародар? Ассалому алайкум, бародар азиз Рамелҷон Давлатов. Я буду поддержать твой канал. Беҳтарин Ҳорун. Тамом, ако, мана вай шуд. Даурен Заханков. Какой плов, брат? Это плов, таджикский плов. Почти как узбекский. Просто узбеки готовят, как у нас, говорят, что это узбекский плов. А мы тоже готовим, как узбеки, мы говорим, что это таджикский плов. Ну, у нас почти одинаково готовится способ приготовления плова. Дело в том, что таджики и узбеки, если у них язык и нации другие, например, таджики эти арийцы, перцы, а узбеки эти тюрки. Из-за этого, ну, мы соседи, почти у нас культура одинаковая. Ты мне напиши, хочу поддержать тебе. Да, поддерживай меня, пожалуйста. Я буду очень тебе рад. Харун, что ты русский язык хорошо обладаешь или ты через какое-то приложение переводишь и напишешь по-русски? Если ты по-русски пишешь, русский знаешь, таджикский не знаешь, то я буду с тобой общаться по-русски, так как могу. А если ты таджикский, фарси, то я буду с тобой по этот фарси общаться. Харон Ливан. Аз дастгириятон хеле шод ҳастам, оғои Ҳоруни Ливон 47 24. Иван Петров, инҷа куҷоҳа? Инҷа Масчоа. Абдул чуба нахондӣ чи? Абдуали Раҷаб, баъзе сообщениҳо маҳкам маҳкам мебиён. Абдуали, баъзе сообщениҳо дар проверка ҳастанд. Чун ман ҳам хеле мондагӣ ҳастам, сар калимаое ки барои Ютуб шубҳанокан ё ки оскорбитель, ягон хеле нағмо бошад, ки ҳавёр дар проверка мепартод. Барои ман оно сразу намебиёям. Ба ҳамон хотир шояд ҳамон ба нахонда бошам. Алишер Афғонзода, воҳ, ин ошро ёд кардам, Худо модам насиб кунад, омин. Парвардигор шумоам хӯрдани чунин ошҳои хайрот насиб гардонад. Давронбек, дар паноҳи Аллоҳ, бародар, Худо нигаҳбон. Раҳмат, саломат бошед. Ҳорун, молодец, красавчик. Абуали Раҷабалиев, извини, ҳеҷ гап не. Ҷалол Ҷураевич, Баҳром чой ҳай, Баҳром гуфтам. Баҳромако бурафтам. Кадир Воҳедӣ, ассалому алайкум. Кадом қишлоқ? Қишлоқи Сомониён. Шавкат Сулейманов, аштали олсон, раҳмат. Красота Дауренз, зард кулола чиз? Нафаҳмидам. Алишер Ализода, Иван Петров, чӣ қишлоқа? Сомониён. Амирҷон, ассалом. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад ва рафиқ, хусусан бобои ошпаз зинда бошанд. Пири моғонӣ ҳамҷанда худашон корро зада истоданд. Бачаҳояш баху бовар намекунанд, худашон ҳама корро ба уҳда гирифтагианд. Ассалом, хочу ваш плов. Приезжай тогда, можешь завтра прийти. Яхши, Иван. Ошпаз ки, чеҳрааш нишон те, нураша бинем. Абуали Раҷабалиев, мана бутун нурам. Бобоя бобо. Салом гӯяд. Ҳоҷиҳо сал гӯшшон вазминтова. Тагом 75 сола. Деду салам большой. Дар дег зард чист? Тухм нао. Не, ҳоҷи, ин зардо веан лиму. Лимона ино. Ӯ сафед сафедош думба. Дед молодец. Деду салам большой. Бобо, салом ту гуфта, даст нам хел кине. Салом аз Канибодом, ака Каром. А аз Қабодиён. Зинда бошед, мардими Қубодиён. Чу бар вақта нагуфте, бачаҳо мехестанд, ҳурмату мекунанд. Здоровье ему. Як аз дуо тукарда илен таншу сеҳат бошад. Ночной волк. Ассалому алайкум, дар кадом шаҳру ноҳия? Дар ноҳияи Мастчоҳ, ҷамоати Мастчоҳ. Привет всем, брат. Ты красавчик, брат. Привет всем братам. Ҳарун Ливон. Оши киҷоа, ака? Оши Мастчоа, Каром. Бовар не, ба ҳисоб хӯрдам. Чё-то мардуми вайхуд бисёр шудага. Мебиён, разойдись мешавам. Дар кадом қишлоқ? Ночной вор. Сомониён. Ано шо? Ако, акои Қабодиёнӣ, дар ноҳияи Мастчоҳ. Наход дар Тоҷикистон буда, Мастчоҳ надонам. Вилояти Суғда, Мастчоҳ. Абуалӣ Раҷабалиев, ин кӯдакона бугӯ, ё гум шаванд, ё бобо да ҳезум тиҳанд. Э, кӯдако, беда бобор ёрдам кунед, шикоят шустода. Аз Қубодиён шикоят шустода. Ё хе ҳарф зед, рост, хе рост, хе рост ҳарф зед. Мана чӣ хеле шу кунем, сардор? Не, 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 ино бачаҳо, ҳамаш бачаҳо хизмат карданд. Чӣ неда кун? Ино ҳамаш хизмат карданд. Ки сардор чи гӯ, мо итоат мегӯем ку. Не, шумо шинед, сардор, вай калон ки шумо. Рӯз кадомаш ку, бобои Султонали дар ин суҳбат саршу калнаи худе ҳамин калагу бушад, ҳамунҷа зеби бега безек. Ин то лахчи баланда, як чӯи дига. Чой ҳаю? Чой вай кардан? Чӯи бодом. Ки рост кард? Пускай будет, да, пускай будет, ребята. А, ин оғо бигзор истанд бачаҳо гуфтанд. Ин аз он ман фаҳмидам, оғои Ҳорун, шумо бо кадом барномае бо мо суҳбат доред, ки он барнома бо забони русӣ суханҳои шуморо ба мо тарҷума карда ирсол мекунад. Раҳмат, бачаҳо. Ислом дар навистагӣ, шумо кардагӣ эҳсонтонро таъриф накунед. Раҳмат, бачаҳо. Ислом дар навистагӣ, ки шумо кардагӣ эҳсонтон таъриф накунед. Ако, мо таъриф не, ин ташвиқ аст. Фаҳмидед, мо аз ин кори кардагимо фахр карсодагимо не, фаҳмидед, ин мо ба як кори хайр мардума даъват мекунем, ки ҳамин гуна корҳои хайр ё ҳар корҳои хайре ки ҳаст дар дунё, кадомеше мекунед, кунед, но аз ҳамин корҳои хайр яке аз ҳаминош таом додан аст. Мо ҳамин таом доданаша гирифта, мардума таоми саҳари хӯрак дода истодем, ки саҳар қати хеста як оша хӯрда, дар ҳаққи ошдиҳанда дуо кунад. Ҳамин ин таъриф нест, балки ин ташвиқ, яъне ки шавқманд кунондан ба кори хайр аст. Умедвор ҳастам, ки шумо ҷавоби худро гирифтед. Ассалому алайкум из Грозного. О, Моус, Моус, привет. Ва алейкум салом. Извиняюсь, что сразу приветом отвечал. Алейкум салам. Тӯфон, Мастчои нав ё кӯҳна? Мастчо, вақте ки мегӯем, ки ноҳияи Мастчо, ин Мастчои навро дар назар дорад. Агар гӯем, ки ноҳияи кӯҳистони Мастчо, и аллакай Мастчои кӯҳнаро дар назар мегирад. Тӯфонако, зинда бошед. Равшан Пулатов, салом алейк, салом аз Хуҷанд. Зинда бошанд мардуми Хуҷанд, ки ин суннат. Оли як бародар гуфтанд, ки навистагӣ будааст, ки кенҷа гуфтанд, ки навистагӣ будааст, ки таъриф накунед хайротуна. Ина мо аз мардуми Хуҷанд омӯхтем ин чиза. Мардуми Хуҷанд ҳамин корро мекард, мо маъқул шуд, мо ҳамин корро кардем. Ҳамин хел сеюм сол аст, ки ҳамин кор пурафзод аст, ки илоҳим ҳар сол насиб карда бошад чунин корҳои хайра анҷом дода нашуд, чун ҳар кирам насиб намекунад хайр кардан. Ҳастанд нафарое, ки дар рӯи пул ба ҷои диван пул тах зада, болаш адёл монда, хоб мерад, не ки як сум наметиҳад. Ҳаст бародаре, ки ҳичи надорад, не ки як дастгирӣ мекунад, як хайрот мекунад. Ҳамон хотир Худо гӯяд, ҳар касро кори хайр насиб кунад. Мир Ашур Баҳром, салом гӯяд, файзи сари дегар, ҳамсинфи азизтон. Мирмаҳмад Ашуров, ташаккури зиёд, саломат бошед. Мондаҳои мусофириҳо, вақти мо дуо кунед. Камсоё акаре. Акре. Акре, ман хеле урусӣ сар кардидам, не, акре бошам, суҳбат мекунем бо забони кореягӣ. Куриёӣ. Я пишу по-русски, ты мне понимать, если хочешь, могу написать на другие языки. На своем языке тоже пиши. Салом барои дӯсти Тоҷикистон. Зинда бошӣ, оғои Ҳорун. Ман ҳарфҳои форсиро баладам. Ин оғо аз Афғонистон, аммо рафта ту Швейтсария, Шветсия ё ки Швейтсария. Кенҷа, ҳазор бор раҳмат таълими додагӣ падартон ба шуморо хафа кардагӣ бошам. Тоҷикистон ба пеш, зинда бошед. Ман аз сухани гуфтаи шумо аҳ хафа нестам, чун шумо гуфтед, ман медонистам, барои шумо ҷавоб додам. Узбеки крутее, чем таджики? Это вопрос или чиз мегӯдам ина ё ин ки даъво? Худаш пешниҳод карда, ки Не. ин пеш худаш пешниҳод. Имрон Аҳмадзода, привет, салом, бародар. Дӯсто, ҳамин ба нависед, ки ҳамин одам гуфтааст, ки узбекҳо крутой ҳастанд, чем тоҷикҳо. Ман аз ӯ пурсон шудам, ки оё ту савол дода истода ё ин ки даъвои крутоигӣ дорӣ? Ҳамин даъвои крутоигӣ дорӣ ба забони русӣ чӣ мешавад? Акнун телефонам дар эфир банд аст, не ки ман ҳамин чиза дар ChatGPT мезадам, ҷавобмо мегирифтам. Албатта, морам ҷои баҳсу ва мунозара надорем, просто гуфтем одам узбекҳо крутой. Қабул. Қабул. Что нагирифте? Коротун. Ё санган чиза? Шавкет Сулейманов, как звать бабушку? Биби называется бабушка. Мистер, узбекский плов рулит, таджики не умеют готовить плов. А, ты имеешь в виду, что узбеки лучше готовят, чем таджики? Может быть, так. Но есть у нас такие повара, что даже... Ну, давай не будем тут спорить. Пускай будет по-твоему, мистер. Пускай мы уважаем друг друга. Вот из-за такие споры вражда будет, ненависть будет между две нации. Пускай будет по-твоему, мистер, что узбекский плов или повара лучше готовят, чем таджики. Я не буду спорить про всяких. Харун, ты не обращай внимания на такую провокацию. Ну, ты задаешь вопросы или утверждаешь? Шавкат Сулеймана, машаллах. Абу Али Раҷабалиев: ҳар ки наомӯхт аз гузашти рӯзгор, низ наомӯзад зи ҳеҷ омӯзгор. Воқеан чунин аст. Ҳар касе ки аз гузашти рӯзгор наомӯзад, дигар ҳарчи омӯзгорам ояд, ӯро ӯ омӯхта намешавад, чунки ӯ аз таҷрибаҳои зиндагӣ наомӯхт. Кенҷа, ки ҳамин савола додан, ки узбеки крутее, чем таджики, ответ: они единый народ. У нас культура одинаковая. Мы соседи. Уважаем соседей своих. Куҷо бошад, Шамил Мастчоҳ, инҷа гӯштагир Ҷалол Ҷураев. О, хайрат, гуфтеди, тилло нофаҳмида биринҷ рехтанд. Небоша, баъд ҷо намешуд гӯшт. Дег, дег бош ҷо намешуд. Мясо нет, не воруют мясо. Ты понимай нас хорошо. Дело в том, что в этом казане 65 килограммов рис не поместится. Ну, поместится, но как-то трудно его переворачивать. Из-за этого готовое мясо мы оттуда забираем, и место будет для риса. Вот так. Не воруем. Мы все братья, таджики, узбеки, турки, иране, да. Мы, мусульмане, все братья. Мо мусалмонҳо ҳама бародар ҳастем, тоҷику, узбеку, турку, дигару дигар. Як гап нест, братано, аз тани модаро ош пухтаистен. Тоҷикистон ба пеш! Зинда бошӣ, брат. Не бабушка, а кутабобашку, бобашку. Мясо не трожь. Кадом район? Райони Мастчо. Умедҷон Ғафуров, райони Мастчо, инҷаку минтақаи якум. Агар саргашта шавед, биёед, меҳмонтон мекунем. Шумо худтон аз аҳли куҷо ҳастед, оғои Умедҷон Ғафуров? Муҳаммадсолеҳ Бабаев, оҳо, як вақте ако медуромдед, бас кардед канали мо дуромадана. Шевкет Сулейман, плов на сколько килограмм риса? 65 килограммов риса. Абуали Раджаб, мистер узбек готовят лучше, чем таджики, потому что плов таджикский. Мы все хорошо готовим. Харун Левен, ты очень умный человек, и ты очень ясно говоришь. Раҳмат барои сухани хубат, бародари Ҳорун, нисбати ман. Албатта, мо тарафдори сулҳу субот ҳастем. Мехоҳем, ки дар дунё сулҳу субот бошад, ҳама бо ҳам зери як сақф зиндагонӣ кунанд, бо ҳам дӯсту дӯст бошанд. Хулоса, мо тарафдори он сулҳ ҳастем, чун Худованд мегӯяд, ки аз сулҳу хайр, сулҳ хайр аст, яъне ки хуб аст сулҳ. Ҳеҷ кас ҷанг, дигар чизҳоро дӯст надорад. А. Узбеки и таджики — это разные народы. Да, Рамзес, правильно говоришь. Я тоже говорю, что это разные народы, но культура одинаковая. Салом аз шаҳри Красноярск, оғои Шамилҷон. Душанбе, зинда бошед. Умедҷон Ғафуров аз Душанбе, бозори Саховат. Худованд дар бозорияи шумо барака ато кунад. Дар касбу коротон Худованд баракот ато кунад. Сарбаландиро барои шумо ҳам дар ин дунё ва ҳам дар охират хоҳон ҳастам. Умедҷон Ғафуров. Ҳар ҷо бошед, мададгори шумо Худованди азза ва ҷалла бошад. Шавкат Сулейман, машааллоҳ гуфтям. Баҳодур Шарифов, бобои тиллора салом гӯед. В Центральной Азии каждый народ готовит плов по-разному. Ну, плов — это плов, но по-разному готовится. Алло, бизана. Ҳоҷ бобо? Аввал маҳкамаш кунед, ки масалан ҳезим пезим болош нишошад. Ба алло йигито зана. Бизнес мекунӣ? Худо, чиз бизнес мекунӣ? Ха, об мефурӯшӣ? Чисти бори худта ё ини хоҷа? Машоалло. Худованд кушоиш корад. Масалан, имрӯз кадоме гуфт? Ҳатто ман намедонам. Дар ра. Эфир кун, опаи нӯшиҷона реклама кун. Ош оби нӯшиҷон оптовӣ метед дар магазино чанд сумӣ? 20 якта бонус. 20 гирад, якта бонус, не, чанд сумӣ? 5 сомон 70 дирам. 5 сомону 70 дирам. Дар фирма арзону ҳа? Мана дӯсто, касоне ки хоҳед, ман як ҷавон истод дар бари ман, ман нафаҳмидам, ки ин гуфтӣ кунем, ки бизнесмен будааст. Ҳамин оби нӯши ҷон, а? Оби нӯши ҷон дорам, 5 литра, 6 литра. Нархаш 5 сомон 70 дирам. 5 сомону 70 дирам будааст. А фирма дида арзон. Бо агар касе 20 гирад, якта бонус будааст. Мана, касе гирад, марҳамат, ҳамин бачара дастгирӣ кунед. Худо хоҳад, дар оянда бизнесмени баинсоф шавад. Худованд ривоҷи кораш диҳад. Доставка, о, доставка любой магазине ҳамин ҳудуди минтақаи якум, дуюмам мебаред, дуюмам мебаранд. Дар кор шавад. Рақами телефонтон чанда, он кас? 92 788. 92 788. 52 62. 52 62. Ҳамин бача ман нафаҳмидам, дар палам як бизнесмени ҷавон будааст. О, тамошо мекунанд моро дар ҳар куҷо. Ҳама мабодо дар кор шавад, оби нӯши ҷон 5 сомону 70 дирам. Фирма чанд сомон? 6 сомон 20 дирам. 6 сомону 20 дирам дар фирма. Кисеб дар кор бошад, агар мана занг зана ин бача ба. Рақамошо гуфтем, ҳамин соати 1:49, 1 соати 49 минутанда ҳамун территория ба вақти ҳамун вайшона, рекламашон. Плов на сколько человек? На 500 человек. Замонака, почему разные народы? Мы все одна умма. Извиняюсь. Да, мы умма. Мирлан Амархунов, салом, Киргизстан. Алейкум салам, киргизцы, узбеки, молодая нация, а таджики древние. Баҳодур Шариф ошпаз бобои тилло ҳаян. Он кас шогирди ошпазам. А так ошпаз бобо. Тилло шогирди бобо. Муҳсиддин Холназаров, салом алейкум, бобои ку. Исан Холиқович, салом алейкум, додарҷон. И палава дар куҷо тайёр доред? Дар ноҳияи Мастчо марам, участка 1 ба. Узбек и таджик разные народы, душа одинакова. Правильно, дуруст қайд кардед, оғои Ҳорун. Пулод Пулод, салом, оши наҳора, ака? Бале, оши наҳор фақат барои рӯзадорҳо дар саҳарихӯрӣ соатҳои 3:30. Ҷалол Ҷураев, тилло, саломат бошӣ. Бобо рафтам, бобо шитям. Лайк задем, хуҷа, зинда бошед, оғои Фирӯзҷон. Лайка занед, шата қатӣ. Казан сколько литров? 200 литров. меҳмондоре сари. Худ туфунгорон мисола. Приёш. Правильно, это ошпалов, таджикский национальное блюдо, а так называется плов потому, что Саша это Александр. Тамоши. Ифтихор Воҳидов, салом алейкум, бародари Мастчо. Бобо дасташон дарду набина, зинда бошед. Ты мне можешь сказать, сколько денег потратил на эти вес? Оғо, инҷо 300 доллар аст. Оғои Ҳорун, 300 доллар барои як оши 65 килога. Бале, дар дохилаш 10 кило гӯшт аст, ки ба хотири як каме гарон будани нархи гӯшт, гӯшташро кам кардагӣ ҳастем. Агар гӯшт зиёд кунӣ, боз аз инам дида қиматтар мешавад, лекин ин оши мо 300 доллар аст. Алло, мешиносед комментар касида? Ами Ҳорун афғонӣ буда. Афғонистон вай рафтиги, Шветса, Швейцар, дар ҷангу рафтиги Швейцар. Саидов хирурги зур аз Мастчо, дармонгоҳи 33 микрорайон Хуҷандба кор мекунам. Мирзо Шикар Саидов мешиносе, хирург мастчоӣ? Вай кор мекардям, 33 микрорайон. У вас же была война с узбеками. Нет, не помню такое. Мы дружелюбный народ. Мы дружимся с ними. Меҳроҷиддин, бо иштиҳои том ба мардуми деҳа, шумо аз панҷ панҷиҳо. Саломат бошед, Меҳроҷиддин, ки ба мо салом кард. Чӣ? Меҳруддин Умаров, ассалому алайкум. Дар куҷо шусода ош равем? Бемирам ту, Меҳруддин, дар часки як, дар Сомониён. Шумо аз Ҳейме? Оғои Рамзес, биёед, беҳтараш дар бобати ин гуна гапҳо дар ин ҷо сухан накунем. Абуалӣ Раҷабалиев, Рамзес, война. Биёед, дӯсто, ин темара дар ин ҷа баҳс накунем. Моҳи шарифи Рамазон аст. Салому алайкум, ака, ин ош дар куҷо? Дар Масчо. Музаффар Хоҷиев, ассалому алайкум. Не, бачаи нағзане, просто иногда мешад ҳама хеле ваҳо. Ҳамон хотир лучше ҳамун сообщение удалить мекунам. Салому алайкум всем. Ош будай, о оша, оши палови тоҷикӣ, поварош аз Масчо. Худо ҷони туро наҷот диҳад, омин. Худо ҷони ҳамаро наҷот диҳад, ки даҳаи мағфират аст. Худованд гуноҳи ҳамаи моро бубахшояд. Какой-то момент. Когда два человека дерутся, это не нации, два человека, которые не принадлежит к узбекам и не к таджику. Бале, хеле суханҳои хуб гуфти, оғои Ҳорун. Биёед, агар мабодо малол нашавад барои шумо, дар ин гуна масъалаҳо мо ҳарф назанем, чун маълумоте надорем ва ин ҷо ҷои ин гуна баҳсу сухангӯиҳо ҳам нест. Мо мехоҳем, ки сулҳу субот ҳамеша миёни тамоми рӯи дунё пойдор бошад, мардум ҳамагон. осоишта зиндагонӣ кунанд, бо як оромӣ зиндагонӣ кунанд дар ҳар ҷое ки бошанд. Он корҳое ки дар гузаштаҳо агар хатогӣ шуда гузашта бошад, Худованд хатогии онҳоро бубахшояд, то ин ки ва як дарсе барои ояндаҳо шавад, ки ин гуна хатогиҳоро накунанд, то ин ки боз ин сулҳу субот аз байн наравад. Я мы любим все народы мира. Да. Саҳарӣ ва ош ҳоли барвақт неме. Оғои кучкакӣ, ин ош худашам то 3:30 мерад. 3:30 шавад, ку ба оша мекашем. Аз 3:30 пеши оша кашида намешавад. Ош меистад, хел гуфтӣ ҳамун мусафедае ки мизун хӯрда меистади ош. Акай Мали Қосим, успен мекунанд, истарафшан бидам меҳмуно оша. Ман локатсияҳошон партофта будам бари ман. О ҳар бор медурам ку мисолиан дар ра. Бинам дар истарафшан дурумедиям. 2 соат ра ки шояд 1 шуд. Сол 3, 3:30, 4. Саат 2 шуд. Кучум чора. Сухан дониста гӯй, то дӯст ро душман нагардонад. Зи ҳарфи бетааммул ошно бегона мегардад. زیرا تو کم نیستن تو، زیرا تو کم نیستن تو. بازم گیرم راه. Так ҷоме биёре бобо. Чо дига мегизин? Кия мегизин? 24 ساعت چی دیگه؟ Дар ин соати 1 шаб чӣ карде нака? الان بیا شنبه بچه 4 ساعت در Хона бе хона тақсим мекунед ё ин ки мардумро даъват мекунед? Мо дар аввали Рамазон мардумро даъват кардем, худашон мебиёянд. Вақташ мешавад, ки ҳамаш ҳамту ждать карда меистад, ки кай оша мекашанд. У нас ҳоло назди мо ҳаво хуб аст. Имрӯзҳо дарахти бодом, дарахти зардолу ё худ олу аллакай гул кардагӣ аст, лекин шабҳо як каме сард аст, на ба он андоза, ки дарахтҳоро сармо барад. Кадиров, плов на сколько человек хватит? На 500 человек это достаточно. 500 человек. Чанд бор дорем баъд? Журахон Абдурахмонов, салом, ба бо ош шидестай, биродар. Вай мухлиси акои Абдуғаффор ҳастанд, чемпион. Салом алейкум. Ҷобир, дастоту хунукам. Самиҷон Ҷобиров, ла куҷои и ош равем? Дар куҷое? Инҷа ош дар Мосчо аст. Шаскаи як бор биёед. این بچه جنگ. چیکار تو؟ Одилбек Нарзе, Имран Хан тиллоро гуфтаде. Сажим пасtas Imran. Mare, mar. Ако Шуҳра. Это очень красиво. Почва одамои нав. Покажи всех. Чанд сум бар рафте? Ба худо, гам ту зуре рафте ки. Так ҷӯш монда буде? Ак коғаз алов кунад фардо. Бас. Сигарет мекушӣ? Сигарет намекушам, не ки зажог мегардам. О, о, very well. Ганда зур. Одилбек Раҳман барам хеле ҳар бор дил ман анчи хурсанд мешавам. Ман ин чизро нав дидам. $10 шуда, худо хоҳад. Як дига биё. Я подарки дига биё. Ну, шуд чӣ? Вольный Казан. Пакистан. Пакистан. Нет, это не Пакистан. Это Таджикистан. Ду бор еврои партов. Шери нарайдами Одилбек. Дуюм дастгирӣ мекунам. Ба пеш, ассалому алайкум. Хобам парид, Одилбек. Чор ғузи диги парта алом намрад, Идрис. Таҷикистон ба пеш. Гулмирзо Сидиқов, салом. Хоб набарад. О, бо як як ин ранг шпалоқ боринда. Мистер Жумшуд дели Рушан. Мистер, иди отдыхай. Зачем такие оскорбительные слова? Рамирас Ахмад Сила. Бита ҳами келину вайрон менашмо. Барои чӣ ош кардестем? Барои саҳрихӯрӣ. Хонор бохта. Вольный Казан. Горди ақ қулақтарға ола. Европа унҷа. Горди ақ. Барои чи ҳар шаб ош мегирем? Барои саҳрихӯрӣ. Волни Казан. Чӣ мадам мен? Абода жав а Москва биём мешам. Чӣ бане? Успеть кунед бед, успеть накунед манам ту. Ваъдату наметиҳам ҳечи. Дуренз. Брат, вот сейчас плов закрыли, и сколько он будет так стоять? Вот через 10 минут мы этот рис переворачиваем, чтобы одинаково готовился. Этот процесс 3 раза будет. Э, Раҳмат, ман қариб хобам бурсад, Одилбек. Ну чё, ман бори аввала бояд дар таърихи каналам ман нависам, ки ҳисоби подарка дар прямой эфир 10 доллар гуфтӣ кудум, ки яки пул шуд. Бухгалтерам сразу веш ба курси имрӯза зада бурова. Амриддин. Бухгалтеранда? Ако 1 центам партод, хурсанд мешавам. Бовар кунед, ӯ як бача, нумуш уже фаромӯш кардам, дранг дранг 10 вай зад. Ранги тикток подарка мезананд ку дар ютуб, якум бор хел чиза бари ман. Яки худо хоҳад, ин кор меқапем. Не ки ин ако таксигӣ ҳамин часки як бӯстон дамгирия. Ана Мирзошикар медонад. Ҳамин 17 минут гази пишақ мекунам, бӯстон мерам, клиентон мепартом, ахиру кия фалонӣ ман ба ту ва дар дили мошин ҳамтаку баъди чӣ қанубат меёб, ба як саат, 1,5 саат, 2 саат хом мередам мошинтон. О. Сейдехвал дуна аймарам он нодуна. Барои чӣ ош мекунед? Ҷавоб де, хонор. Барои саҳрихӯрӣ. Мавсими Рамазон аст, ки худоту медонед, ки дар рӯз ҳичи намехӯрӣ. Барои хотири ҳамин дега кудум худохайрӣ хайр мекунад, ҳамин оши мепазем, худо хоҳад, тақсимаш мекунем, савоб мешавад. Рӯзадорон мегиранд, ин авқота мехӯранд, ба дами ин чӣ қадр зикр зикре кунанд ку, кораи хайр кунанд, савобаш бири ҳамун пазандаву биёранда, бири ҳама мерасад. Бари хулоса, ҳама хел. Ман дар бораи русҳо мегӯям, ки онҳо одамони хеле мағрур ҳастанд. Ҳамин хел оно ба пеш таксии шаҳрам заказ кунем, мере чӣ бине сухан. Ман шаҳр фақат заказ мерам, туда обратно. Нарх чиза? Нарх прекрасно медонам. Худ ту чанд сум мередам инҷа ша. Ки киям бисти мебари номаш ги? Илтимос. Илтимоси гап мезанам. Ман дар бораи бобора номераша навис, ман 10 доллар тимаш. Дар ин рақами ман фарте, ман ҳам 10 доллари шумо гуфтӣ дар дасти бобо мечаспонам. Хобшу мепара. Дар қишлоқ мекунем. О, дар қишлоқ ин чиз. 91-та. Не, он вой 300 будан, кам шудам. Не, ман як он хел бурумудум. Ам меҳмуно аз худ Турсунзода умсонда Россия рафтодя. 3 рӯз пеш гуфтан, ки мо мерем дар оши сархизи шумо иштирок мекунем ва бура. Бояд ҳамин чоқӣ дар ин мешуданд. Тармо фурумда 2 соат мундем дар прива. Ҳол дар Уротепа дидам. Локация накардам, Уротепа будам. Мебиём мерасам, значит. Муҳаммад Тоҳир Муҳаммадиев, салом алейкум. Рӯза қабул бошад, ахи, раҳмат. Бобои носа, бобои нос зада дар космос рафтеста. Номша гирифтед хес. Модар куҷо дорад подарка? О. Мана як 10 10 подаркам зад. Ино 10 доллар задам. Одилбек супер подписчик барои ҳамине я. Карта меран ино. Рути бобо бобера нашкан. Аз дарги Шариф, шериш дарғӣ. Дарғаш айнид я? Ас bo'lsin. Rahmat. Плов ништяк, ha, judo ништяк bu plov. Ин шогирди бобо. Ютубо? Ҳам тикток нағз мебинам. Ҳарун леве, у меня есть WhatsApp. Оғои Ҳорун, инҷо ман бароят рақами ватсапамро менависам. Зуд ба худ бигир, пас ман ӯро ҳазф мекунам. Оғои Ҳорун, инро скриншот ё худ ба худ бигир, ин рақамро ман инро ҳазф мекунам. Италия Равшан Садвин, ин ҳафта ош хӯрӣ мерем, обод бошед. Гап нест, ако, биёед, даргоҳи мо барои шумо кушода аст. Ҳоле на. Айни деҳаи Саидмурод Давлатов. Ҳоҷи бобо, ассалому алайкум. 500 гуфта воҳима накунед, ако, рост мегум. Охи, як килош, ҳоҷи бобо, чанд одам мешавад як кило ош биринҷ? Бобо. Савол дохил. Вай Алиакбара, о ҷиянава. Салом ба ҳамаи шумо аз Қазоқистон. Алайкум салом. Салом аз Лондон ба ҳаматон. Бобоҷон Давлатзода Камишлов. Инҷа масчоа Суннатулло усто, як кило ош шаш одам мерасад. Зарб тақсим, як кило бигини бир шаш кас мерасад. Бир чанд кас мерасад? Кали ки бобо, як кило бир чанд кас мераса? Як кило биринҷ чанд кас мераса ошаш? Як кило. Як кило бир чанд кас? Як кило ош бир чанд кас мераса? 65 кило ош бир 390 кило. 390 одам. Або охи дар ин, охи бо дар ин сабзӣ, пиёзу вай дорад, ки бисёр мешавад. Он бобо нӯҳ кас густодиам. Значит, Абу Саалик ош. Я первый раз смотрю твой канал, мне очень нравится. Ҳорун. Албатта, оғои Ҳорун, канали ман на танҳо рафти пухтани ошро нишон медиҳад. Ман дар деҳа зиндагонӣ мекунам, аз бозор, аз кӯча, аз гузаргоҳ, аз ҳар ҷои ҳамин атроф навор мекунам барои дӯстонам, ки дар ғарибиҳо ҳастанд. Як кило биринҷ шаш кас хӯрад, гӯшама мебарам. Гӯштуно набаред, ака чизаш мегӯд, ака сери намехӯрад, я сери марамта дар хунту мепизе, мехӯред. Э, хайр, ака тақсим мекунанд, мумкин як тарелкачи як одамро шаш кас хӯранд ё як кас хӯрад, ин шаш каса, ҳар хел. Салом алейк. Ҳар куни саҳарлика ош қилиб бизнесми sotasizlarmi? Yo'q, bu sotishga emas, bu ehsonlik, ehson. Бародар, инсо куҷо? Инҷо масҷо аст. Каме кашетон, комушдем. Ин ҳар рӯз аст, ака, то тавон мо бошад, мешавад. Бо тавони мо набошад, масалан, паги шаб ба нест, паги мо дар рӯз ҳамин оша тайёр мекунем барои ифторӣ. Паги шаб нест инҷа, паги ифторӣ ҳай, ҳамун оша мебаранд хуношо, ранги ҳамин саҳарӣ мехӯранд. Ҳар ки ҳар чӣ нагӯянд, ман худам ин хе ош як килоша мехӯрам. 65 килограмм ош ҳар кун. Ком шудем, значит, насибат намекунад. Узбек гап зане охи. Siz o'zbekcha yozsangizki, man o'zbekcha gapiraman. Tojikcha yozsangiz, tojikcha gapiraman. Ruscha yozsa, ruscha gapiraman. Men mana shu uch tilni bilaman: tojik, o'zbek, ruschani. Feride xonim, Feride xonim, ha. Feride xonim, все Tojikistonda to'g'rimisiz, saharlikdan yeysizlarmi? Bobo, бо нараванд, ош кашам кун. Ин оши кашише, процесси кашидани оши мо барои шумо нишон намедиҳем. То пухта тайёр шуданаша нишон медиҳем. Пухта шуд, худоҳофизӣ мекунем. Аз шиносоӣ бо шумо шод ҳастам, Ферида хонум. 1 килограмм биринҷ пулов тайёр шавад, 4 кило ош тайёр мешавад. Аммо биринҷа ба ҷоятон фиристодем мо ба. Паноҳтон ба Худо, шаби хуш, раҳмат, саломат бошед. Ҳатто кучкак вай буда, кучкак. Ман биринҷ тайёр кунам мегӯм. Чӣ бане? Конибодом ҷа? Мазора дар онҷа. Масҷиди кӯҳӣ? Не, инҷа масҷиди нав. Акраме, шеъри наридия ҷура. Мусиқии шумо дар канали мо жалб мезанад. Pullariz dard ko'rmasin, dollar sanasin. Omin. Buyam yaxshi duo, opa. Qullarim dollar sanasin. Yaxshi duo ekan lekin. Harun Levent, ты в какое время делаешь трансляции? У меня оғои Ҳорун, ман аслан реҷаи муайяне надорам эфир, аммо дар ин моҳи Рамазон ҳар шаб, ғайр аз шаби меомадагӣ. Дигар шабҳо эфир мекунам, яъне ки ту live мебурам. Siz necha yoshsiz? Men 43 yoshdaman. Men opa emas. Feride. Bu Ferida qizning nomi-ku. Xonim degani. Endi men ismizdan aytyapman-da. Mayli, siz singlim. Я хеле вай мегӯяд, мулола мена апаш гуфта, мегӯяд, ман апа нестам, ту чанд солаӣ? Ҷамшед Азимов, салом алейк ҳаматон. Ва алайкум салом, шумо боям. Бо як як ҷоятон олӣ шин, дигаронам шинан, гармшан. Чӣ? Чо кунем? Абдурасул Болтаев. Onamni ismi Farida, meni ismim Ferida xonim. Ha. Bu ona бабушка. Узбекҳо онам гуфти бибир мегӯнанд. Ман менам очир мегӯн, дар баъзе ҷоҳо бибиро ону мегӯн. Tamom, ketdim, mayli. Yaxshi qoling. Oyijon. Layko vaqti. Tomosha мекунанд o'zbekistonyo. Opa bo'ling. Ferida xonim, Alloh etqazsin opa bo'lishga. Ferida xonim o'zbek Ferida bo'laydi. Ashraf. Ilm affa shivendagi. Affa shudan va shumoro nasib kunam мегӯяд. Xonimi Farida. Xay, xay, bay, bay. Mayli, yaxshi qoling. Ира ки мехӯранд аку? Баъди бомдод. Какой бомдод? И то бомдода намера ина. Амридина бине на старта. Э, кудум ҳофиз надорен ку? Я тебя понимаю, ты можешь говорить со мной по-таджикски. Шакар салом гӯед. Шакара салом гӯед. 6000 мешавад. А, кара, куҷа? Мо звук як задем, як ҷои бояд гап мезем паси парда. Ҳамон гап задем, боз звука сар додем. Салом, ака. Амрудина салом гӯед. Амрудин. Амрудин, салом аз Англия ба Амрудин гуфтиям. Э, бо шинос шиносоту ба қувватам. 100 сум партия. Телефона парто дар даруни ош айпеш съёмка мекунад. Чиба ман ахла мерам, айпеш съёмка мекунам, ҷура мана. Чизе до Чок кардӣ. Бобек телефон. Чизе масчо, масчо. Масчо нав қобил Аҳмад. Чакам. Ҳамин аз сурат гирифтам. Ина ҳаминҷара. Сурат гире? Да, бескижут, конечно, ши. Шумо сурат гире? Чӣ? Телефон чӣ хира? Навистигаш буро, ҳамун сурат ма ош дар кор не, ҳамун навистига дар кор. Сурат гирам. Навишташ хундан. Масчои нав участки ду Қобилов Аҳмад Наҷотович соли таваллуд 1984 дар ҷанги Украина мурдагия. Чӣ хел дар алоқа будем хати хонагиёшон. На. Ҷон ҷон, шумо чӣ кораед? Ты готовишь по-английски? Ассаламу алейкум. Акаҷон. Не зарчуба надора. Биринҷи боби шавла буда. Баъд одам мекунад, баъд одам мекунад. Гӯшт қане? Мана сӯхти. Охе маймаеш не? Азиза, салом. Машалло. Полковник Ҳофиз мегӯям. Мешиноси ай масчо? Гӯштош чеснок надора. На, тен. Ман метавонам хати ягон хеш табори амир раҳматӣ дар алоқа бироям. Дар ватсапи ман як ҷо ҳа, ҳамун ва чизаш мегӯ. Ҳамун одам дар кадом морг истодагия? Ош гӯсфанд ё гови? Айхан, салом. Сарлика ма сарлик чун. Доди худо атои ош я ба як бегӯшт. Не, гӯштиша бера. Реза шуд. Ош ранги зағир дорад, не равғани ва пахта. Садиш наде. Азиза, ҷанг ҷай. Не. Пагзо. Баъдин вай рафтан не ту. Я? Ма масчо якум участка. Ау ҷанг карда ка турмуш накунад. Ка турмуш. Қатта bo'lyapti, Maskovda, Tojikiston. Ҳамада бо иштиёи суғ раҳмат, Ҷанҷолов. Ганҷ. О, серьёзно? Дӯстмурод ҷанг. Ҳам дӯстӣ дорад, ҳам ҷанг дорад. Як аз барои Алло як ёрдам кунӣ, хати ҳамун хеш тавори ҳамин Аҳмад дастсират бурем. Пага дар ҳамин навораи ма якта комментария кун, рақами телефонта ҳамаҷа комментария кун. Прямой рақама намеша нависондан. Гӯш кунда ака, прямой рақама дар комментария нависонда намешад. Рақам як, масалан, як рақамаша навис, якта нуқта мон ё як ҳарф мон, як рақам, як ҳарф, як рақам, як ҳарф, ҳама хел нависон, рақамҳоша мо мегирем. Ва агар ман ҳамин хел одама ёфтам, соҳиб даракоша ҳамон рақам метиҳам, шумо қати алоқа мебурам. Чӣ хеле ҳамин хел кунем, ҷон? Фаҳмидедам? Пага дар наворҳои ман дароед, сари рақамтона ватсап ҳарфи якума, масалан, плюс қати сар мешавад, плюс ҳарф, рақам, ҳарф, рақам, ҳарф, ҳам хел нависонед. Соҳиби мақсад прямой рақам қабул намекунад. Ман лакатси ҳамин дег партофтигаман ва арои ҳава умшо. А худи Турсунзода мусода. Россия ҳам рафтода? Ду кас, се кас будан, ду кас шудиям. Нависосе номери ватсаптона, ман дар шумо занг занам. 92 сета 1 91 82. Зуро, таки миллион. Чишмаи камери мо гум шуд. Нависи номери ватсаптона, ман занг занам. Тоҷика дар ҷанг Украина наводчик буда. Абдулқаҳҳор Бедимоғов, салом алейкум. Алейкум салом. Абдуназар Назаров, қанда занед? Ҳамин бародарам мӯи сараш баланд хеле хизмат кард. Бовора умрашон Худо дароз кунад. Бухгалтер. ҳоли як кас дуои нағзам дод. Илоҳим гуфт дастот дар накунад аз шумурдани дола. Ду кас будем, се кас гуфтам, мо се кас гуфтам. Саҳаран садои акошӯра наё. Саҳаран акои шӯра овози гурмусу намегӯ. محمد عبدالنظر بیا چای بیا. بیا اونجور من نواد دادم اونجور نه ماشین رفته نه نه در روسیه اونجا تا خوابم من دستم مونده سیگنال زیاده سال تجربه شو رفتم نشست سعی کردم بگو بهرام اینا با این اوش بدن من هم چیز تمام نه بود بهرام ما چه لخشا به نام کنه چوگون مونه خب یک تهدیه خب خورا باید مونه خب من مقصد کف میکنم تو آنش بود چی باید لخشا خربه آشنا را خربه آشنا را خدا که با کوبا این بچه اون دیگری ها ببخشید همین رو قضا را ببخشید از دیگه رو قضا را نخواه چند کس نیست باشه. Магомед Магомедов. Ассалам алейкум из Дагестана. Алейкум салам. Душанбеда дутан бор ман Қосиб ман Файзал чиқараман Тоҷикистонга. Ҳа, Файзал чиқарасин Тоҷикистонда. Ҷудо зуд. Из Узбекистана, салам алейкум всем, от мне скажи, Фарух, брат, удачи всем. Да, Фаруху удачи, и всем нам тоже удачи. Не, не, всем гу, Фарух, ну, мги. Тоҷикистон ва пеш дар куҷоҳай оштааст Масё? Ако куҷо ҳаво хунукай чӣ? Меша ҳаво гуфтем яке хай индо пеши мошинам рафтам омадам полни болош вай гирифта. Шак. Маъруф Қурбонов инҷа гижо, инҷа масчо. میگن کارم مونه هم تو کم پدر میگن کارم مونه. لگن اون چینیش کسی چرا این شما؟ آه. إنه لا لا لگن. لایکی. چی بس لگن؟ جا این موزیک در یوتیوب ضرر داره. канали ман вай мекунад, видеомо халалдор мекунад. عبدالنظر. حال اون جوشی؟ عبدالنظر هی. امرو. رو در واتساپ هم نویس کار دارم. Зухра Ижаева. Привет. شب که نفهمی. حال بیمارا سراغت کردم. اگه دیگه خدا خواهد. به من نجوشیده ای. به حال آب رخته. حال آبش کرد اکرم. نه حال آبش کرد آب نصر. نه تال نجوشیده اشکندر چی با پگه مرمد. حال آبش کرد. باین امونه نجوش. Исроил Раджабов. Салом алейкум. Алейкум салом. ایموشون نقشه رو خفن. Ако шӯҳрат лаганшон дурной мерад пеши дег. چیزا؟ Ако шӯҳрат лаганшон عبدالنظر. О, дурунои дег мерад мегӯ. Маса гарм мешавад. Тоға поварме? Ҳа, мен повармам. Ҳа, uxlayapti. Menam поварман, tog'a. Menam osh mepazam. Чӣ гапа ош навортонда гап нест. Салам алейкум, ака. Алейкум салам. Сера Несегин. Привет всем собравшимся. Собравшимся. Алейкум салам. Привет. خاطی فارسی بلد هستیم؟ چرا که نه؟ بلدم آقا، بلدم. اکرم. Tojikiston qayerda osh bo'lyapti? Tojikiston bu Masjoda osh bo'lyapti. Ароқ хоҷа. Нишиште? Яки телефонтон нишон медодад. Дуруст, ман аз Афғонистон ҳастам. Хеле хушҳолам аз шиносоӣ бо шумо, оғои Шамс. Феълан Туркия ҳастам. Хеле хуб. Дар Туркия чӣ кор мекунед, оғои Шамс? خیلی دوست دارم، خیلی دوستت دارم. مرا ممنون. قصابی خیلی کسب خوب است. قصابی از گوشت سیر میکنی. در جاهای ما میگن که گوشت آدم را تیز پیر میکنه. اسرائیل رجب گیجاده نباشین، زنده باشین. رحمت برای دوی نیک. منه مورم دیدیم. خلق تاجیک را دوست دارم. این ترگو کیه؟ قایلم من نکی هم بردین گم نیست. چه نیمی دنیا به 300 سومان رفته مونده. زیاد غذا درست کردین کو؟ بله این برای سحری خوری است، برای روزه دارها هر شب این قدر نام خدا. بله به خاطر خداوند برای روزه دارها. السلام علیکم. سوادین ادریس چه کردی؟ نیوز پدرکی گرفتن در یوتیوب، رنگ تیک توک ها ببینید. میشه؟ 10 پدرکی گرفتن. 100 سوم میشه. $10 مو. به به پلاو. بله آش پلاو تاجیکی است. در افغانستان هم آش پلاو میپزن یا خود او 3 ساعت شد. همین 3 ساعت $10 رو یا $10 هم تو این نمیداد. نمیتید. این همون مخلصا میتید. ها ها اگه مخلصان چه چی من فکر کردم همین وقت خودش میتید. نه خودش میتید. حساب مثلا افیر چیز کرده میپرد. بله کار میکنه. за просмотр кор мекунад. И дар прямой эфир хеле подарка. Бале, ака. ҳамеша шуморо тамошо ватсапи шуморо дошта бошам. اینجا خوب بالا رو پایینه فارسی ها بیزی زراد فارسی اساس خط اختام خیلی بود. من در همین سویس که سویس با هم خیلیش و کریلیش کردم. هم رقم تلفن چی میکنی آقا؟ رقم تلفنی ما رو نه اینجا میگذارم، نویس، بعدا من حذف میکنم. آقای شمس у нас почти 90% все одинаковые. А. У нас хон ҷон навис, навишта кун ё худ рақамро ман ҳазф мекунам. Мақсуд, Мақсуд кто Тоҷикистон аст? Хоб дорам. مثلا خیلی کینه هاش نشون میدم، کینه هاش نشون میدم. مثلا باید میگم با 500 تمام 0-0 میشه، چون که هر با مونده شده هر شب یه راز میفرد اونجا باید شما همون یه راز میفرد. جواب کن. Гирифтам, ака, зинда бошӣ, оғо. Я тебе напишу. Мумкин зоғ Да олишчоро чизо. Масчова. من خدمت کردم. 992 هست کادی تاجیکستان، 992 هست پیلوس. Овозтон як бачаи 18сола гам нест, бародар, зинда бошед. Ош пухт, олам уз. Бале, дӯстам, оша дам партофтем, акиш датш мекунем соати 3:30. Ки нума? Чӣ гапа инҷа? Мага Махмуд Мирзо Давлат Сафаров, салом алейкум. Чиз хати акрам? Ако ин хеле унака, ака ба килонка, чи килонка муни, чи свай муни тунука. Ин ага ҳам буғ дадари истад, ки биринҷош каши мегарад. Ман аз Макка ба шумо салом. Ин ош туйми, Саид Саидович, зинда бошед. Ам Макка дама ҳаққи мо дуогӯ бошед. Ин ош барои саҳрихӯрии рӯзадорҳо хайрот. Ошпаз бобои Саид Аҳмад. Э, мага Маҳмуд, туй нест, дар Рамазон туй нест. Е оши хайрота барои рамазониё саҳрихӯрӣ ба. Мана омад пешаш. Ола бобо. Э, ола هوشیار نبود باز شد. Масчо Салим Салимов Масчо. اه قواده هر روز دو دو تخری هم عکس کلارش میره سر بالا میشه. بابا دو نه چه قیم. Хайр, дӯсто, шуморо ҳаматон Худованд нигаҳдор бошад. Мо рафтем, аку эфира қатъ мекунем. Мошоалло, беҳтарин, Худо хайртон қабул кунад, омин. Аллоҳ хайри шуморо қабул кунад, шуморо ба ҳамин сери худаш ба зиёрат кардан насиб кунад, омин, омин. Ҳамин хел дуо бисёр шавад, морам дар шавқу завқи хонаи худаш Худованд мутаол нигоҳдор. Зинда бошед. Чӣ мошин ам меҳмонон нестанд ки. Меҳроҷиддин, дар мақсчои кӯҳӣ бачаҳо аз мошин фаромадан хостем арақ шароб бихӯранд, аз ягон ҷо наёфтанд. خوب جواب. نجه مو نیستم من تو خیلی چیز نکوه خب پیش نمیره وگان. خدا نگهدار آقای شمس، من میرم. راستی گپ 3 ساعت و 10 دقیقه است که من در همین افیر هستم. هارون نوشتت را دیدم آقای هارون. آرون آرون افشار. Имаш Ҳорун буда. آه. هارون سلاکی. بچی بچی واقعا نمیادم. افشار گوید. مایلی خدا نگهدار باشد دوستا، در پناه الله باشد. هر کی در هر جایی که دنیا ما رو تماشا میکند بگذار صلح و ثبات در روی دنیا پایدار باشد. آه وای کسی نمیدونم کو. آقای هارون آرون نوشته‌تان رو دیدم اومد واتساپ. سلامت و سربلند باشید. ایلیم همیشه در خانه‌تان همین گونه یک دیگ‌های کلان برای توی تماشا، برای خرسندی ها اوش پخته شود. احسن و پیش. خلق تاجیک سرفراز باشند و شما نیز سرفراز باشید. خدا نگهدار، در امان الله. جینگ جینگ جینگ.